Ассалому алейкум дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман, хуш омадед ҳамакаса ба канали ман. иҷода як хӯриши осона ки бо мазза пешкаши шумо мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. дӯстони меҳрубон, аз шумо миннат дорам. бисёр навистем ки апа чуба видео намекунӣ, апа видео монед. дӯстони меҳрубон, кам дар саломатим набуд, духтур рафта омадум, барои ҳамин навор накардум. Насиб иншолло навораи навбо мекунам. иҷода салати сабзигиро худам кардум. маҳсулот барои дурушт сабзиро айтёрка мегузаронем. мурч, переправа, ранги салати сабзигир, кам тарак рӯғану, уксусу укроп дар кора, намак. барои хӯриш мо картошкаро хушк карда мебарем, борик борик реза мекунем, дар рӯған субсырхак бирён карда мегирем. баъде ки картошка сурх шуд, бодрингам борик борик реза мекунем. капустам майда карда хушк карда реза мекунем. баъд тухмао паз кардагем, кати гӯшти гов, тухмам хушк карда борик борик реза мекунем. гӯшти говам реза мекунем. ҳамаи маҳсулотаро ки реза кардем дар таво хушк карда ҳамаша мемонему. майонез кати оромечи.
иҷода чизе ки намак надоранд ҳамаро намак кардан дар кӯрай. иҷода ба ман зидони гарох катикам дар байнакошуна оро дуду.